вазорати корҳои дохилӣ аз боздошти 3 нафар сокинони ноҳияи Ёвон ки 17-18 солаанд хабар дод. онҳо бо гумони тасарруфи молу мулки ғайр дастгир шуданд. манбаъ менависад ки дар асоси ариза ва муроҷиати сокинони ноҳияи Ёвон дар мавриди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани маводи хӯрока ва маблағҳои пулӣ аз мағозаҳо бо шикастани дару тирезаҳои мағозаҳо ва воситаҳои нақлиётиашон аз ҷониби кормандони шуъба гурӯҳи оперативӣ ҷустуҷӯӣ таъсис дода шуда дар муддати кӯтоҳ 3 нафар аз сокинони ноҳияи мазкур ки 17 ва 18 сола мебошанд бо гумони тасарруфи молу мулки ғайр дастгир гардидаанд. гуфта мешавад ки гумонбарон Қурбонназарзода Лутфулло, Давлатов Парвиз ва Рустамов Нозим мебошанд ки чанд муддат ба дуздии молу мулки шаҳрвандон даст заданд. ҳамчунин маълумот дода мешавад ки ин 3 нафари ҷиноятпеша дар 12 ҳолати дуздии гумонбар дониста шуда нисбаташон дар шуъбачаи тафтишотии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ёвон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.